ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони рахш теҷе. Бардорони азиз, дар имрӯза навбард мошинҳои арзон омода кардагим пешкаш мекунем. Мошинҳои боркаш, мошини молодёжни, советски ҳар гуна мошинҳо ҳастай. Мошинҳое ки через имо ватсап роӣ кардан бардорони азиз, мошини арзонакай. Видеонавори моро бардорон то охираш тамошо кунем ва ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависем ки чӣ хел мошинҳо дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Дӯстон, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира бардорони азиз, дар номерои имо ватсап роӣ кунед ки бо мо тамос гирем, занг занем, мо маслиҳат мекунем, дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 155 сомонию 59 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро дар имотон поделиса кунед, мо бошад наворо сар мекунем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ мо бардорони азиз, гурзавои фотонай мошини боркаш бардорони азиз, ай Москва вардагай мошини российский. соли бароишаш 2009 бардорони азиз, сӯзишвориш дизелай, объем моторуш сотка турбоай, коробкаш механика бардорони азиз. балонош полни навай мошин как надай бе ягон камбуд задаги пушидагӣ надорад. балонош ҳамаш навай бардорони азиз. мошин асоси официални 4 тонна бор мебарафтага то 8 тонна бор кардан мешавад. сайзтаниш беҳтарин бардорони азиз. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт. нархаш 75 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо арзон ам мекунам, муомилаи хубам мекунам гуфтаган бардорон. срочно сум дар кора, рақамошон дар рӯи экрани шумоай, метавонед маълумоти бештараша гиред. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшӣ мо бардорон ваз 2113 соли бароишаш 2006 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторуш 1.6 инжектор бардорон, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 та балои нав дорад, хадавоиш нав кардагай, 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, сигнализатсия дорад, электропакет. мошин дар ҳолати хуби техникае, задагӣ пуштагӣ умуман надорад. қарор дорад дар шаҳри ҳисор, нархаш 15 000 сомона бардорони азиз. бо каунтар дигар арзон ҳам мекунад кадоми харидори аниқай. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти бештараша метавонед дӯстон гирен. ногуфтанам омад ки агар шумо ҳамин хеле мошин доред ки хона, замин, квартира, дар номерои имо ватсап роӣ кунем, мо дар видеои оянда реклама мекунем. агар не мошино кадомеш ки маъқул шуда боша бардорон занг занен. мошино бе ягон посредникай мошинора соҳиби хичон роӣ кардагиан ки соҳиби мошин худашон роӣ кардагиан, метавонед ки маслиҳат карда мошина харед. мегзарем бардорон ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо бардорон Daiwo Nubira Dai бардорони азиз, соли бароишаш 2010, сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторуш 1.5 литри простой каммасраф, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бардорони азиз, ҳуҷҷат дорад. мошина учёт синимат кардагай бардорони азиз. мошин барои оформи тайёрай, кондитсионер дорад, кор мекунад, 4 дар электропакет, хадавой дорад, балонош меёнад дӯстони азиз. мошин как надай. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархаш 15 000 сомона бардорони азиз. бо арзонам мешавад ва варианти алишиам дорад. ягон мошини алиши дошта бошем, чӣ мошине ки набошад вариантона пешниҳод кунен. акара номерои Тоҷикистон ва номерои Россияш аста, имо ҳам дорад, метавонен маълумоти пурраша гирен. номерои худшонай мошин айхчонай бе ягон посредника бардорен. мошиное ки мебинен ҳамаш мошино бе посред ай соҳиби худшонай, яъне ки бе малол занг зада маълумотша гирен. мегзарем бардорон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо бардорони азиз, Mercedes Benz C-классай объёмай бардорони азиз. объёмияш соли бароишаш 1998, сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, гази евро-4 дорад, объем моторуш 1.8 литрай, коробкаш автоматай. сайзистани мошин беҳтаринай мошин, задагӣ пушидагӣ надорад, люк дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, тонировкаш 2 моҳи дигар мондагай, балонош ҳамаш 4 та навай дӯстони азиз. мошин бе ягон камбудият қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нархаш 65 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай гуфтагай, бо муомила мекунем гуфтагай, яъне ки бо арзонам мешавад. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумои бардорони азиз, метавонед занг занен, маълумоти бештарша гирен. дар ҳамин номеро имо ҳам ҳастай, марҳамат арзон мекунем гуфтагай. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеонавори моро дар имотон поделиса кунен. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем бардорон ба панҷум трактори фурӯшӣ. панҷум бардорон аст экскаватори трактори фурӯшиай Юмезеай бардорони азиз, беларускиай, соли бароишаш 2000-май. трактор яъне ки экскаваторай ҳам, яъне ки бо иҷошам синимат карда, бо метавонед ки дигар чизам установкаш кунед барои ҷуфт кардан. ҳай кадоме ки ҳай кардагай медона. асоси барои қум бор кардан, барои хок бор кардан, барои ягон завбор, ягон яъне ки транше канданда ҳамаш мешавад. асоси қум
ҳамаша бор мекунад. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор балонош навай қариб бардони азиз бе ягон камбуди задагӣ пӯшидагӣ надорад. Трактор қарор дорад дар шаҳри Ҳисор нархаш 41 000 сомона бо кадоми харидор гуфтагай соҳибаш бо камтар дигам арзон мекунем. номерои ака дар рӯи экрани шумо бардони азиз ва авилони номерош метавонед занг занед, маълумоти бештарша айхчон гиред. Марҳамат. мегзарем бардорон ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ мо бардони азиз ҳастай Lada Priora молодёжная свети сафед солаш 2008 сӯзишфурӯш бензини холия объем мотори 1.16 экатека бардони азиз, яъне ки ремень кардан намезанад гуфтагай соҳибаш. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи хадавоиш 50%, балоношам 50% бардони азиз. мошин бе ягон камбудия. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 26 000 сомона бо кадоми харидори аниқа гуфтагай бо арзон ҳам мекунем. ҳам варианти алиши ҳам дорад. агар мошини алиш дошта бошен метавонед ки вариантҳо худтона пешниҳод кунед. диска писка задагиай дарош намхали ҳуй меша ранги ламборгинои намхали, яъне ки дарош болови меша бардони азиз. кадомтон агар харидор боша метавонед маълумоти параша гиред. Марҳамат, занг занеша. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ бардони азиз ВАЗ 2107 молодёжни свети сиёша диска писка задагиай молодёжни кардагиай солаш 2007 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторош 1.7 литра. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин полни худ губкават кардагиай. моторош айнива ду задагиай инжектор бардони азиз. хадавоиш 100% нав кардагиай. магнитофон, колонка, самбуфер, пианино рамхали задагиай. яксола ҳуҷҷат дорад. мошин ягон расход надорад гуфтагай, задагӣ пӯшидагӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 28 000 сомона бо кадоми харидори аниқа бо арзонам мекунем гуфтагай. муомилаи хубам дорад. марҳамат. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти бештарша гиред. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ бардони азиз грузовой самосвал Zilay, яъне ки сайстани беҳтарин ша бардони азиз. самосвала солаш 1989 бардони азиз. сайстаниш беҳтарин гуфтагиай дар ҳолати хуби техникия, яъне ки барои бор кашидан ҳама чи хок санг ягон чи тайёри айни сезони ҳамиёй бардони азиз. зил қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 35 500 сомона бо арзонам мешавад гуфтагай соҳибаш, яъне ки муомилаи хубам дорад. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо маълумоти бештарша метавонед гирем бардони азиз. ногуфтан ки бардори мошини майда, мошини калон, хона, замин, квартира, чизе ки реклама кардани бошен, агар дошта бошен дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед ё ки бо мо занг занед, мо маслиҳат мекунем дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ. нӯҳум мошини фурӯшӣ мо бардорем азиз Opel Astra F-ай хачибека бардорем аз молодёжни кардагиай чоткаи сайстани беҳтариншай бардорем ки хоҳиш карда будам ки сайстани беҳтаринша монем. соли бардошташ 1997 сӯзишвориш бензини холияи мошин бензинка дигаштагиай. объем мотори 1.6 литри простой. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техника задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ тайёра, яксола танировка, 4 та балои нав, хадавои нав кардагиай. мошин ба умуман ягон камбудӣ надорад гуфтагай соҳибаш. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 32 000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтагай ва варианти алиши ҳам дорад. ягон мошини алиш дошта бошед метавонем дар ҳамин рақамҳо занг зада пешниҳод кунем бардони азиз. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ мо бардорем Daewoo Nexia соли бардошташ 1995 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторош 1.6 простой бардони азиз. коробка передача механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин умуман зада пӯшидагӣ надорад гуфтагай. мошина яъне как надай сайстаниш. мошин балонош 70%, хадавои яъне ки дорад як 60%. мошин қарор дорад дар шаҳри Истароша. нархаш 15 000 сомона бардони азиз. диска писка задагиай балоношам қариб навай. мошин бо ай 15 000 сомон арзонам мекунем гуфтагай соҳибаш ва варианти алиши ҳам дорад, яъне ки ягон мошина боша алишам мекунем гуфтагай. вариантошона пешниҳод кунанд. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо бардони азиз метавонед дигар маълумоти пураша занг зада гирен. ногуфта намонад ки агар шумо ҳамин хел мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира ягон чизи дигар метавонед ки рекламада масалан мо да муроҷиат кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем.
лайкотона дареқ надорем баъдони лайкота намуне видео навори моро падилиса кунен. Раҳмат ба дастгиритон. То видеои оянда. Худои нигаҳбони ҳамаи шумо.